Ассалому алайкум. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Номи ман Шаҳром аст. Ман яке аз хонандагони китоби инноватсионии онebook мебошам. Аллакай тӯли 3 моҳ мешавад ки ман бо омӯзиши ин китоб машғул ҳастам ва дар ин муддат бо гӯш кардан ва пайгирӣ кардани ҷумлаҳо забони англисиро омӯхта истодам ва ин яке аз методикаи беҳтарин ба шумор меравад. Ин китоб курси 6 моҳа дорад ки дар давоми 6 моҳ шумо ҳангоме ки инро гӯш карда мехонед забони англисиро пурра ёд мегиред. Hi, my name is Shahram. I hope all of you are well. I'm a user of innovative onebook company. I always wanted to speak fluently like foreigners in English. After a while, I met with onebook. I bought this book and started learning. Now I can speak better than ever. I'm learning English with listening and repeat audio. It's perfect. I'm so grateful from this book.